салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Имрӯза навори мо аз ҳамин фебелик сар мешавад. ман бор заказ карда будам, аз ҳамин ҷо борамро гирифтам. ман акнун ба хона омадам, ҳамроҳи шумоён мебинем ин коробкаро. ногуфта намонад ки ин борҳоро ман аз канали Майя TJK заказ кардам. Майя ҷон, раҳмати калом барои дастгирӣ, барои ёрдам. миннат дорам ман. ҳамаи ин чизҳои лозима барои хона бо нархҳои дастрас, хеле арзон, бо сифати баланд. ба шумоён низ тавсия медиҳам дӯстонам, ҳатман харидорӣ кунед, заказ кунед. барои мо занҳо ин чизҳои ҳаррӯза лозима. беҳад аксии калон рафтааст дӯстон, ҳатман харидорӣ кунед. дар ҳамин коробка 16 то чиз мебошад. обшиток 1234 рубл споридам. раҳмат ки то охири видео бо мо будед дӯстон. дастгирӣ карданро фаромӯш накунед. ана ин буд ҳама заказҳои мо дӯстонам. боқӣ дар амони аллоҳ бошед. худованд ёру мададгоратон. хайр, то видеоҳои оянда.